дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар душанбе аввалин микроавтобусҳои барқӣ фаъол шуданд. ҳамун нақли транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути қаламрави Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бе рухсатнома амалӣ мекардад. ҷавонони ватандӯсту шуҷои вилояти Суғд ба хизмати ҳарбӣ сафарбар шуданд. хатти оби нӯшокӣ ва полизӣ, маркази коркарди мева, боздид аз раванди барқароркунии пойгоҳи обёрӣ. дар Тоҷикистон баландшавии ҳолати ифлосшавии ҳавои атмосфера эҳтимол дорад. микроавтобусҳои Фотон Туано метавонанд 17 мусофир ва ронандаро ҷойгир кунад. нақлиёти замонавӣ ва бароҳат дорои курсиҳои эргономикӣ, бағоҷи васеъ, тарҳи муосир ва сатҳи баланди бехатарӣ мебошад. бо кондитсионер, рули бисёрфунксионалӣ ва системаи мултимедиявӣ муҷаҳҳаз шудааст. Фотон Туано бо батареяи 80 киловатта муҷаҳҳаз аст ва метавонад бо як заряд тақрибан 350 километрро тай кунад. яъне як заряд кифоя аст ки микроавтобус чанд рӯзи пурра бидуни барқ ба мусофирон хизмат расонад. электроникунонии нақлиёт дар шаҳри Душанбе дар чаҳорчӯби сиёсати ҳукумати пойтахт ҷараён дорад. то моҳи сентябри соли оянда пойтахт бояд комилан ба таксиҳои барқӣ гузарад. автобусҳои мусофирбар низ ба электрикӣ иваз карда мешавад. хабар медиҳад Азия плюс. маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи алоқаи байналмилалии автомобилиро ки 9 марти соли 2018 дар шаҳри Душанбе ба имзо расида буд ба тасвиб расонид. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим зимни тавзеҳи ин масъала дар маҷлиси намояндагон гуфт ки таъхирот ба созишномаи байни ҳукуматӣ оид ба алоқаи байналмилалии автомобилӣ бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои гузариши транзитии воситаҳои нақлиёти автомобилии ҳарду давлат, инчунин татбиқи ҳадафҳои стратегӣ оид ба табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон ба давлати транзитӣ ворид карда шудааст. тибқи протоколи имзошуда акнун ҳамон нақли транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути қаламрави ҳарду давлат бе рухсатнома амалӣ карда мешавад. гап дар бораи ба истилоҳ варақаҳои дазвол меравад ки ҳуҷҷати якдафаӣ набуда ҳуқуқи истифодаи воситаҳои нақлиётӣ дар қаламрави як давлат ба қайд гирифтаро дар қаламрави давлати дигар барои ҳамон нақли байналмилалӣ медиҳад. дар амфитеатри қасри Арбоб маросими тантанавии гусели даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ баргузор гардид. 2200 нафар ҷавонони ватандӯсту шуҷои вилояти Суғд бо риояи анъанаҳои неки миллӣ ва гирифтани дуои падару модарон ва мӯйсафедони нуронии диёр барои адои қарзи фарзандиву шаҳрвандӣ дар макони баргузории ҳамоиши идона ҷамъ шуданд. дар ҳамоиши мутантану идона раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода суханронӣ карда ба падару модароне ки чунин ҷавонони далеру ҷасурро тарбия карданд изҳори сипос намуд. зикр гардид ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар партави дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боз ҳам беҳтар намудани шароити будубош дар қисмҳои низомӣ тадбирҳои заруриро амалӣ карда барои дастгирии доимии хизматчиёни ҳарбӣ чораҷоӣ менамояд. иттилоъ дода шуд ки дар нахустин рӯзи даъвати тирамоҳӣ ноҳияҳои шаҳристон, ҷамоатҳои деҳоти Айнӣ, Анзоб, Шамтучи ноҳияи Айнӣ, Ориён, Ошобаи ноҳияи Ашт, Ғончӣ, Яхтани ноҳияи Деваштич, Адрасмон, Сирдарё, Навгарзани шаҳри Гулистон, Зарҳалол, Сабристон, Ниҷонии шаҳри Истаравшан, Ворух, Лаккон, Чоркӯҳ, Шӯроби шаҳри Исфара, Лангари ноҳияи Кӯйсони Масчоҳ, Навбаҳори ноҳияи Масчоҳ, Амондара, Саразм, Шинги шаҳри Панҷакент, Сарбанд, Хуррамзамини ноҳияи Спитамен, Ҳаёти Нав, Гулхона, Деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов аз иҷрои нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар гузориш доданд. сипас маросими нонгазон сурат гирифта барои даъватшавандагон дастурхони идона ороста шуд. ҷавонон пас аз тановули хӯроки нисфирӯзӣ ба хизмати ҳарбӣ фиристода шуданд.
дар деҳаи пули гирдоби ҷамоати деҳотӣ мухёни шаҳри панҷакент бо саҳмгузории соҳибкорон ва сокинон аз шохоби дарёи мухён хатти оби нӯшокӣ ва полисӣ ба масофаи 8500 метр кашида шуд. тавре зимни бо зидди раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода гуфта шуд, бо саҳмгузории сокинон аз масофаи беш аз 7 километр бо лӯлаи қудраш 125 миллиметр хатти об кашида шудааст ва ҳоло бунёди ҳавзи захира ва тақсими об дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. тавассути ин хатти об на танҳо сокинони деҳа бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мешаванд, балки он барои обёрии заминҳои кишт низ истифода хоҳад шуд. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти мухиён дар деҳаи оби борик бо рафти бунёди маркази коркарди мева шинос шуд. иттилоъ дода шуд, ки ин марказ дар доираи лоиҳаи рушди фарогирии деҳот дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бо харҷи 150 000 сомонӣ бунёд шуда барои ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ ва коркарди мева, аз ҷумла меваи хушк аз деҳқонону сокинони деҳа ва баъдан ба фурӯш баровардани он пешбинӣ гардидааст. барои ҷамъоварии мева аз деҳқонон ва сокинон ҳамчунин харидории нақлиёти хурди боркаш низ дар назар дошта шудааст. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент бо дастгирии сокинони деҳаи ғезани болои ҷамоати деҳоти мухиён барқароркунии пойгоҳи обкашӣ бо маром идома дорад. зимни боздид аз иншооти образон раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода ба иҷрои корҳо баҳои баланд дод. тавассути пойгоҳи обкашӣ, ки бо харчи беш аз 100 000 сомонӣ аз тариқи ҳашар сохта шуда истодааст, ҳолати обёрии беш аз 60 гектар замин беҳтар карда мешавад. санаҳои 4-5 октябри соли равон дар шаҳри душанбе ва баъзе минтақаҳои мамлакат баланд шудани ҳолати ифлосшавии ҳавои атмосферӣ аз ҳисоби моддаҳои муаллақ яъне чанг дар назар аст. тавре ба митховар аз агентии обҳавошиносии кишвар хабар доданд, бо сабаби омилҳои метеорологӣ чангбоде, ки аз самти минтақаҳои ҷанубӣ ва ҷанубу ғарбӣ ба мамлакат ворид мегардад, дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ва ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ баландшавии ҳолати ифлосшавии ҳавои атмосферӣ аз эҳтимол дур нест. дар робита ба рӯзҳои номусоиди ҳаво мутахассиси маркази ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солими вазорати тандурустии мамлакат Сафаралӣ Урунбоев ба шаҳрвандон тавсия медиҳад, ки аз сайрогашти зиёди рӯзона дар хиёбонҳо, кӯчаҳо, хусусан дар наздикии роҳҳои сернақлиёт, ки ба саломатиашон хатарнок аст, худдорӣ намоянд. дар чунин ҳавои номусоид бемориҳои музмини роҳҳои нафаскашӣ ва намудҳои гуногуни аллергия авҷ мегиранд. аз ин рӯ шахсони гирифтори чунин бемориҳо бояд дар беруни биноҳои истиқоматӣ камтар гарданд. ифлосшавии ҳавои атмосферӣ ба кӯдакон, пиронсолон, занҳои ҳомила ва шахсоне, ки бемориҳои диққи нафас ва қалб доранд, таъсири манфӣ мерасонад. шахсоне, ки бемориҳои дорои хусусияти мавсимӣ доранд ба мисли диққи нафас, ринити аллергикӣ, полиноз, бемориҳои ишемиявии дил, фишорбаландӣ ва бемориҳои системаи масъуният дар чунин ҳаво бояд эҳтиёт намоянд. зеро шахсони гирифтори бемориҳои системаи дилу рагҳои хунгард, бемории ишемиявии дил, фишорбаландии шараёнӣ ва бемориҳои тарбот дар чунин ҳаво азият мекашанд. шунавандагони азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоъотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр. дар мавҷ барномаи иттилоъотии хабар.